Yo, ралик ман розиам да ҳар як ғам доданои ту фақат ба хотире ки баъди ҳар як бор диданат трекои ма ҷолибтар меша баъди ҳар як бор сӯзонданат мухлисон бисёртар меша. Ралма чанд бор гуфтум бас канануш алкашинаки хича королева гирифне ки дон ралики ту уқа хал хурматат мекна уқадар мухлис дори бо омадани ӯ баромад да дилу дӯст дори не бародар хато кади ма бехамиюм иктоем агар хамиюм набошам ма пацани прастоем бадо ғамиям уай ки ма даре мақсад дорум ғамиям ӯ духтараки фанат каво фанат дорум агар мара намепартов да ақлим реб намиёмад бароям и дӯст медорум момед мушарамат ки чанд бор да пеши шашма мошин дошти ғам бисёршид ма хандидам неки сӯхтам хондам мухлис пайдо шид баъди даст ба даст дошам тати парени навш ба ёд дорум ки дидам баромада грепи набом баъди дидани да ки ҷоҳо рӯз мешида шаваш ба ёд дорум ки то озида ба рӯз мешава шава ӯ када ҳақам хиёнат гарчи худаш наёмад ғамаш доран даромад санада кадам баромад шарм омад рамазон дар алик тарафи баромад ӯ ҳарому малик ба статуси нодухтар омад ӯ када ҳақам хиёнат гарчи худаш наёмад ғамаш доран даромад санада кадам баромад шарм омад рамазон дар алик тарафи баромад ӯ ҳарому малик ба статуси нодухтар омад ӯ мара хела ғам дод ман дарем ҷома ёфтам хидам сани ғам рафтам калимаи нав дарем гуфтам неки ман ғам надодам ша шиба у фоҳишаши дуда намеземи неки шиба сигарет кашид догонлошам хелиям аюфо ёд гирифт мегӯй не наход дурам надошт орзуи фатаву туй наход ахлош намегирифт вақте ки даве шаба ниҳоли фурӯшиш наю ниҳоли баре шаба киряшаш мабудам ба мақсад сахташ меқабидам и ҳаёти навдама духтаракой навадидам уҳода чира ҳам метарсидам ҳам хена шава неки шида квартира рӯз меклози шава ӯ дидак ҳаёти навадид қучоқи марди навадид дуруни башара дид столи пари пивара дига ҳичи намегум ай дилмуш медамон фасона ҳайшоти парени навш да дасташ айфона ӯ када ҳақам хиёнат гарчи худаш наёмад ғамаш доран даромад санада кадам баромад шарм омад рамазон дар алик тарафи баромад ӯ ҳарому малик ба статуси нодухтар омад ӯ када ҳақам хиёнат гарчи худаш наёмад ғамаш доран даромад санада кадам баромад шарм омад рамазон дар алик тарафи баромад ӯ ҳарому малик ба статуси нодухтар омад тӯҳфаи мара арзон гуфта партофти мусрда чалаи нақрагине ки гирифтам 70 сумда ба умеди ки беста ангуштои зебои туда қиматар да меарзи зури ма ҳами қадар аси қабул накади шаёри навта қабул кади тӯҳфаи ночизи мара партофта мақбул накади о дига чӣ бугум беқадри паста беобрӯям ба гуфтат хиёнаткорам номардам дурӯғгӯям неки ба гуфти ман ту фариштаи рӯи дунёе ки ай поштат ма расидам да мақоми болоӣ хотири ягон корам не хотири ғам доданон дӯст медорам неки намехом якҷоя шавем бо мехом бисёртар ғаму ти мехом ҳаромтар шавӣ ки мухлисои мана маъқул шава ҳар як треки нави ма ки бигам тенҷ хондай маро дар